Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Думти Ҷеннӯи ман шаҳром. Айни замон дар Испечак 2 қарор дорем тамошобинони гиромӣ. Аз ин тараф 112 микрорайон дар рӯпаруш масҷиди Мехкалон мебошад. Биноҳои Испечак резиденс ва аз ин тараф камтар болотар равем, поликлиникаи 14 мешавад. хонаи имрӯзамон дар ҳамин минтақа ҷойгир аст. Тақрибан 150-200 метр то хона мебошад аз ҳамин раҳи калон. Марҳамат, бисёри бад гап намезанем, рафтем. биноҳои Испечак резиденс дар ин тараф раҳи калон аст ва худи бинои истиқоматӣ чӣ хеле ки мебинен аз 5 ошонаи бурад мебошад. бинои советӣ хонаи имрӯзамон дар якум ошона ҷойгир аст. Мана ҳамин трезож мебошад дӯстони азиз. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 5 хонага бо масоҳати 112 метри квадратӣ, тақрибан бо масоҳати 112 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 5 ошонаи бурад мебошад. ҷойгир аст дар кӯчаи Испечак 2 М24 дӯстони азиз, доми 6. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, дар инҷо чоруму панҷум ҳуҷра, коридор аст, ҳаммом, ҳоҷатхона, дар он ҷо кухня яъне ошхона ва балкон аст дӯстони азиз. махсус замин ҳам дорад дӯстони гиромӣ. инҷо меҳмонхона мебошад. якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз. инҷо 2 комната, 1 комната кардагиянд дар бисёр проектҳои ҳамин намуд хонаҳо. ин ҳуҷрая мобайнажра перегородка мондагияну дарша да онҷа мондагиянд дӯстори зене. ин ҳуҷра тута ҳуҷра кардагиянд, лекин ҳозир ин ҳуҷра як ҳуҷра. хотиррасон мекунем ки хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. яъне чизере ки дар навор мебинен ҳамашон меистанд дӯстони азиз, аз беғарзи якта спальни гарнитур ва мошинаи ҷамъшӯӣ. аҳамияти ин чӣ қадар таъмири хона зебо аст, шароитошам беҳтарин мебошад. албатта ки отопление гузарондагӣ батареё ҳастанд дӯстони азиз, ҳамаш 100% кор мекунад. инҷо сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ тамошобинони гиромӣ, мана ҳамин спальни гарнитура мебаранд дӯстони азиз. дигар спальни гарнитуро меистанд, ҳамин як тами спальни гарнитур ва мошинаи ҷумашӯя мебаранд, тамом. дигар ҳама чизош меистад. ҳама трезаҳо пластикӣ мебошанд, ҳама полуламинат. таъмири бениҳоят хуб мебошад. инҷо чорум ҳуҷра, ва инҷо бошад панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар инҷо ҳамон дӯстони азиз термекс ҳаст. душевая кабина мебошад. мана ҳамин мошинаи ҷумашӯя мебаранд, тамом дӯстони азиз. фишори об бениҳоят баланд аст, бо барқ ва об таъмин мебошад ҳама вақтан дӯстони азиз. ва инҷо ҳоҷатхона ва ҳаммом чӣ хеле ки дидем алоҳида мебошанд. ва инҷо дӯстони гиромӣ як ҳуҷрача мебошад, кухнию галок ва дар он ҷо ошхона, яъне кухни гарнитур аст дӯстони азиз. ҳамаи ҳамин чизҳо меистад. мехарен, медурену зиндагӣ мекунед. ва дар ин ҷо кухни гарнитур дӯстони гиромӣ. ва дар ин ҷо тамошобинони гиромӣ як балкон аст, тапчан ва таги ҳамин балкон дӯстони азиз ба пурраги таххона, яъне подвал мебошад.
ва дар балкон дӯстони гиромӣ боз дари дуюм дари хонаам ҳаст ва дар ин ҷо замини ҳамин хона тамошобинони гиромӣ, сарҳади ҳамин замин то мана ҳамун битона мебошад. Дӯстони азиз, дарахти хурмо ҳаст, хулас дарахтҳо мевадиҳанда мебошанд. То мана ҳамун битона, ҳамаи ҳамин аз замини хона ҳаст. Дӯстони азиз, бениҳоят як шароити хуб мебошад. ва дар ин ҷо аллакай раҳи калон аст. Супермаркету мактабҳову садикҳову дигар ҳамааш дар наздикии хона ҳастанд. нархи хона бошад $85,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад ва иваз ҳам мешавад бо духонага дар навастройкаи шаҳри Душанбе. барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед. рақамҳое ки охирашон 9110 мебошанд WhatsApp ва эмо доранд. Дӯстони азиз, хотир расо мекунем ки нархҳои хонаҳоя соҳиби хона мемонанд. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.